пешакӣ назар намудани ҳуҷҷат барои ба чоп омода намуданд. барои дохил шудан ба тартиботи предварительный просмотр, яъне назар намудани пешакии ҳуҷҷат, тугмачаи офисро пахш намуда, аз рӯйхат ба болои печат мегузарем ва аз рӯйхати пайдошуда ба предварительный просмотр гузашта онро пахш менамоем. дар тартиботи предварительный просмотр мумкин аст ба таври фаврӣ андозаи майдони ҳуҷҷат, ҷойгиркунии саҳифа, инчунин андозаи онро иваз намуд. гурӯҳи масштаб имконият медиҳад, ки зуд ҳуҷҷатро ба чанд тарз нигоҳ кунем. аз ҳама тугмачаи муфид дар ин ҷо ин тугмачаи сократид на страницу мебошад. муфидии ин тугмача дар он аст, ки агар дар саҳифаи охирони ҳуҷҷати мо миқдори ками сатрҳо мавҷуд бошад, ҳангоми пахш намудани ин тугмача барнома кӯшиш менамояд то матнро тавре ҷобаҷо гузорад, то ки ин сатрҳо ба саҳифаи пешина гузаронида шавад ва саҳифаҳо сарфа карда шаванд. инро ба таври аёнӣ санҷида мебинем. ҳозир чӣ тавре ки мо мебинем, саҳифаҳои мо 25 то мебошад. ҳангоми пахш намудани сократид на страницу саҳифаи мо 24 та шуд ва боз матни иловагӣ дар саҳифаи 24 мо мавҷуд аст. як бор дигар сократид на страницро пахш менамоем ва чӣ тавре ки мо мушоҳида намудем, саҳифаҳои мо, саҳифаи ҳуҷҷати мо аз 22 саҳифа иборат шуд. саҳифаи 23 холӣ мебошад. бо пахш намудани тугмачаи печат мо метавонем ҳуҷҷати назар кардаамонро ба рӯи коғаз барорем. бо ҳамин дарси навбатӣ мо ба охир расид.